дар бораи восои ахбор қариб манам бори нӯҳам аст ки ба мо тағйирот ворид карда истодем ва ҳар як қонун ду тараф дорад, ҳар як одам масъулият дорад. гап дар бораи озодии сухан инҷа намояндаи азия плюс дар инҷо ҳам баромад карданд. дар инҷо ягон масъулияти маҳдуд кардани ҳуқуқи озодии сухан пешбинӣ нашудааст, балки ман чуноне гуфтам барои ба қонунҳои амалкунанда аз ҷумла сарқонуни ҷумҳурии тоҷикистон, қонунҳои дигари мурофиаӣ мутобиқ кардани қонун дар бораи матбуот ва восои ахбор сухан меравад, чунки озодии сухан барои ҳама муайян шудааст. аз тарафи дигар масъулияти бештаре дар бораи маҳдуд накардани ҳуқуқи шахс, истифодаи суханҳои таҳқиромез нисбати шахс, пас задани шаъну шараф низ масъулият муқаррар кардааст ва ин фақат ҳамин ҷанбаро ба танзим медарорад, вале барои рӯзноманигорон ягон маҳдудият ба вуҷуд намеорад, чунки сухан дар бораи вайронкунандагони қонун меравад ва агар касе қонунро вайрон мекунад бояд аз он наҳаравсад. ҷаноби вазир, бисёриҳо фикр мекунанд ки ҳадафи ин ислоҳ пеш аз ҳама матбуоти ғайри давлатӣ ё хусусӣ ҳаст, ки ба ин васила ҳукумат мехоҳад фаъолияти онҳоро зери назар бигирад ва дар сурати зарурат аслан онҳоро бандад. шумо ба ин иддао чӣ посух доред? ман ба маълумоти шумо мерасонам ки имрӯз дар тоҷикистон 610 рӯзномаи маҷалла ва оҷонсии иттилоотӣ фаъолият мекунанд ки 363 рӯзнома хусусӣ мебошанд, 106 давлат, танҳо 106 давлатӣ мебошанд. ин ҷои кор барои одамон аст. вазорати фарҳанг дифогари манфиати рӯзноманигорон аст, на ин ки мақсад бастани рӯзнома бошад. пас ин ҳадафи ин ислоҳот чӣ аст? агар ҳадаф дар пештара қонунам буд, яъне ҳамин чизое ки ҳозир ҳаст. не, ин таҷрибаи аввалаш ман гуфтам ки таҷрибаи ҷаҳонӣ ҳаст ки дар тамоми кишварҳои собиқ иттиҳоди шӯравӣ чунин пешгирии вайрон кардани қонун пешбинӣ шудааст. ҳадаф фақат пешгирӣ кардани қонунвайронкунӣ аст. имрӯз ман ҳатто дар ҳузури вакилони муҳтарамам гуфтам ки терроризми иттилоотӣ аст, рӯзномаҳои ба истилоҳ террористӣ ҳастанд ки бояд дар дасти органҳои ҳифзи қонун ягон василае бошад ки барои пешгирӣ кардани чунин воситаҳо пешбинӣ кардагӣ бошанд. гап дар бораи, ман бори дигар такрор мекунам, гап дар бораи онҳое меравад ки мехоҳанд қонунро вайрон кунанд. онҳо ин пешгирӣ карда шавад. он чизе ки дар моддаи шашуми ҳамин қонун пешбинӣ шудааст дар бобати дар чиз тарғибу таблиғи зидди нажодию зидди миллию зидди динӣ мутаассифона механизми амалӣ гардондани он то ҳозир дар ҳамин қонун пешбинӣ нашуда буд ва ин механизмест барои амалӣ гардидани маҳз чуноне ки мегӯянд бештар додани маҳз ҳамон озодиҳо, на маҳдуд кардани ҳуқуқи ягон кас. фақат касе аз қонун вайрон кардани қонун касе ки метарсад мехоҳад онро пешгирӣ кунад. Господин министр, все-таки давайте конкретизируем, что имеется в виду под словом «недостатки». Что это? Да, потому что вот это слово «недостатки», оно очень такое размытое понятие. Что может считаться недостатком? В каком случае Генпрокуратура или любой чиновник может подать в суд или, я не знаю, прислать какое-то уведомление СМИ, что нарушено, например, его честь и достоинство. То есть тут все может быть. чаро рӯзноманигорон аз озодии сухан мехоҳанд суистеъмол кунанду бо нисбати ин шумо нисбати дигар органҳо чунин назар дод суистеъмол кунанд? суистифода ҳисоб мешавад. Масалан, метавонед камтар суистифода дар он мавриде мешавад ки рӯи рост ба чӣ мегӯянд сарнагун кардани кишвар даъват мекунанд, ба шахсияти инсонҳо мерасанд, таҳқир мекунанд. чунин ҳодисаҳоро мо зиёд мушоҳида мекунем. суистифода аз озодии сухан бояд набошад. инро манам моддаи шашум чуноне ки ман иттилоъ доштам пешбинӣ кардааст, вале барои механизми пешгирии чунин суистифода то ҳозир ҳамон фишанг набуд ки онро пешгирӣ кунад. вале чаро вақте ки рӯзнома маҷалла дар бораи воқеият ҳодисаҳои муҳими рӯзгор инъикос кунад нисбати он на суд на прокуратура на ягон мансабдор манфиатдор нест ки нисбати он эътироз баён кунад ё ба суд муроҷиат кунад. вале он баҳсҳое ки буданд ки дар муҳлати муайян органи ваколатдор метавонад бандад, шояд дар ин маврид метавонист фарз кардем
یگان شخص منصبدار سو استعمال کند وظیفه‌اش، ولی ارگان دو چی میگویند عالی در تمام دنیا اعتراف شده که میتواند بهای واقعیت این سود است، تنها سود میتواند خلاصه برآورد، دیگر یگان کس وکالت ندارد. جناب وزیر، من اجازه دید اگر 4 سازمان ژورنالیستی خواهش کرده بودن از نمایندگان پارلمان که این اصلاحات وارد نکنند، قبول نکنند. فکر میکنید در این قضیه که امروز این قانون، این پیشنهاد یا اصلاح قانون برگردانده شد، تاثیر داشت این درخواست 4 سازمان ژورنالیستی یا نه؟ بله، حد الامکان مراجعت آنها به اعتبار گرفته شد در مورد، چون که اون لایحه اولی که پیشنهاد شده بود اون با تمام چی میگند قانون‌های دیگری قبول کرده جمهوری تاجیکستان مخالفت میکرد، در موردی که اگر اجازه میدادند با مقام وکالتدار جهت بستن فعالیت رسانه‌ها، یعنی وزارت فرهنگ. ولی در این مورد من وکیلان همه جهت‌های آن را در دایره قانون‌های عمل کننده در موافقه با قانون‌های دیگری که فعالیت دارند با آنها مقایسه کردند و به همین خلاصه آمدند.